салом алейкум мардум. Ама каса хуб. Мо ба як хулоса омадем ки ам рубрикае ки меҳмоноя қабул мекунем, савол-ҷавоб мекунем. Беҳад интересни рубрика буд. Аз як рубрикаи мақсад пештара парвиз мо гузаштем ким куҷо рафтем айқафои амин одамои ненужни гаштем. Амин ҳисоб мо як хулосада омадем ки рубрикаи конкретни кунем. Саволои бемаънӣ натиҳем ки ма ноз мебардоштаги одам нестам, сраз блоктон мекунам, ама дида дониста нависем. Хуб, меҳмон имрӯза мавзӯи мо дар бораи меҳмоне ки грин карта брида омадагӣ аст. Ман инҷа да мекушам кишем шаам рафтем бисмилла. На як бародари тоҷика қабул кардем. Оятулло хаматон медонен ай рубрикаи мо. И Оятулло яке ай шогирдои мо, ин додарчаш нав ҳами аэропорт гирифтем ша грин карта кати. Биё рафтем. Ном фамилия. Ном тагу тамом фамилия дар кор рест. Нома Иқбол. Иқбол шо грин карта бриде. Чанд ҳазорум? 12147 одам. Худу тоқе оилавӣ? Оилавӣ пур кардем. Худу оила чанд фарзанд? Фарзанд дорем. Иншоалло ята меша. Иншоалло. Ана грин картая кай ам вақти пур кардан дар куҷо пур кардӣ? Вақти пур кардан соли 2023 буд, дар Сиёмамол пур карда будам. Худам рафта набудам. Сурат гирифта парфта будам. Отам кути оиламен рафта будам. Сурат вақти Россияда будӣ? Не, ман дар хона будам. Натонистам рафта, мазам нашуд. Ман сурат гирифтам, парфтам, дар онҷо пур кардан аз байна худам гузаштам. Худу ту гузашти оилавӣ пур карда будӣ? Оилавӣ пур кардам, худам гузаштам. Оилата чӣ ба навардӣ? Хай возможно меад ҷои пура тайёр мекунам, иншаллоҳ мебинем шо. Ай ҳама фикри беҳтарин. Ҳама вақт мегӯм худтон тоқа биёин, ҷотон аниқ кунем, баъд айқафо зантона мебиёрен. Янго дам инҷа ман шумо да гап мезанам ки янго инҷа ягон кас нест ки акаш хай пешвосаш гирифт, мо ҳастему. Оилавӣ аҷо кардан камтар қин мешам. Моян шуотон биён инҷа ҷои бои шӯрак ёван, баъд биёин охин. Омада дар болои кӯрпачаи замини қо хоб наравен, омада дар болои матрасои $400 хоб кунен охин. Рафтем дальше. Баъд буриди грин карта. Дальше ба фирм извиза пур кард барои ки тиамаки клиентои олим шуд. Дальше мақсад худтонро пурсидем, шумо пеш акаи олим рой кардем. Рафтем ҳамо акаи олим корро дальше пеш бурдам, документҳои ҳама 100% пур кардам. Ба дил пурӣ. Рафтем ҳеҷ мушкиле нет. Вай я хабише ба тариф накард ки ай худ мера. Ана дар посольство чӣ саволо додам? Посольство саволое ки мен мақсад фаҳмода будам ки саволо метавам бародари тоҷик ҳамо посол мақсад ҳамо саволое пурсидан. Ана консул фақат ҳамин қача пурсид ки вақте ки ман документамро пур карда будам дар Россия будам. Консул пурсид ки ягон шаҳрвандӣ дига дорӣ? Гуфтам ки не. Агар дар Россия чӣ кор мекардӣ? Гуфтам усто будам. Ва ахирон савол пурсид ки чиз дар Америка гуфт ягон хеш таборот ҳаст? Гуфтам акам ҳамуҷа. Акай нужна хайр. Напурсид ки ягон мақсад акад. Гуфти худам ки чӣ қадar дига аст? Фақат ҳамин қача пурсид тамом. Гуфтам акам ҳамуҷа. Аэропорти Тоҷикиҷа омадан да ягон савол ҷавоб шуд? Аэропорти иҷо омаданда ҳами вақте ки конверма ки додум гирифт печата зана конверта гуфта мақсад ҳамо адреса нишон дод гуфт адреса туғрия гуфт мо грин карт роҳӣ кунем. Гуфтам туғрия 100%. Баъд пурсид ки чанд багаж дорӣ? Гуфтам як багаж. Тамом ҳамин қадar савол пурсид. Дига ягон чӣ напурсид. Худут университет тамом карда, диплом дорӣ? Не, ман ҳеҷ тамом кардам. Ман синф 11 тамом кардам. Яъни бе аттестат дошти? Бе дипломам гузашт? Бе диплом, бе ҳеҷ. Посольствода напурсидан? Оила чӣ? Оилаам ранги худ синф 11. Синф 11. Асан ҳамақа гап. Ягон саволи дига боша такш датин. Ман ҷавоб англисӣ медонӣ? Англисӣ тасаввурот дорум каму тумо хе гап зада наметавонам мисос. Хе мефаҳмам, каму тум мефаҳмам. Ҳамо саволе ки дар посолство мақсад пурсидам. Мақсаду чӣ ана? Иҷа омадӣ чӣ кора меш ранги ака дар набоши? Мақсад акози ина чӣ коли шумо ба роҳ мондагие курса ният дорум ки муҷе камтар таҳсил ким ягон як моҳ ду моҳ кам англиста сос кунем. Англисе камтар сос кунем иншалло бо дальше хай. Ранги ака занг назади ва акай парвизи чӣ мега я перевод кун. Дишаб. Ҳамақа гап. Хай ин ака дора, акаш бо iPhone 16 харидаша. Ака илоим ҳамаи шумоам хеле ака доштагӣ бошен ки iPhone 16 харидагӣ бошанд. Як бор дига ҳаматон ташаккури зиёд. Рубрика, ами рубрика 2 минута мекушам комментариётона. Савол боша, кнопкачаи савол ҳаст. Камака хеле вай шавен охи. Современный саволотона инҷа да ҷои савол ҳаст. Саволот натиҳад ман худо хоҳад ҷавоб медиҳам. Мепурсем ай шогирд. Рафтем чашмомо напӯшидем кани.
2 минут баъд мекушем эфира. Нек сахранид мекунам барои оянда донистани худтон. расходо беҳад саволи интересни куштем. Расход чӣ расход кардӣ? Масад барои пур кардани грин карта ҳам 100 сумӣ ба фикрм гирифтагиам. барои пур кардани грин карта ҳаму договор ки қатъи эзвиза доштем, ҳаму договорро супоридем. ана далши расходе ки буд дар балнисе чӣ расходе ҳаст, ҳамаш айкиси худмон. Балница обши чанд расход шуд? Балниса обши 9000 сум расход шуда. Хоб 8700 чанқар дар балниса расход кардем. Балниса расход обши расходом ҳамихе мелчошо ҳози ҳисоб накардам 32600 чанд сум шуда буд. қатъи договори олимино. қатъи договори олимино мақсад мо ду нафар будем оилавӣ. Оилавӣ 32000 сомон, яъни где-то 3000 доллар расход шуд. инҷа бо бачае ки дар аэропорт ма дидам узбако 8000 доллар расход карда. Ман гуфт чанд расход карда, ман гуфтам 3000 Нехе доллар. Узбекистон камтар тарифҳои грин карта пуркунишон дига. Баъд беғайра метасмотр посольстводан пули посольство ву ҳамач. Аэропортдан билетош кушам 32000 донӣ. Не, отдельно бо билет гирифтем. Фақат расходи ки дар аэропорту то ҳами визама гирифтана тамом. И расходи билет ё ҳамаш дига отдельно. Тамом. Фаҳмиде, биё дальше саволи нағз. Саволи состин. Грин карта маҳкам нашидаем, саволои детски натин. Грин карта чима маҳкам мешавад? Мумкин ки ягон хел дигаргиниё кунад, не ки маҳкам. Одамои диплом доранд чи хел возможност. Субҳаналлоҳ. Билети самолёт, субҳаналлоҳ. Билета мери авиакаса мепурси ҳар хелай. Ҳози хари мумкин баъди як моҳуш 700 доллардам хари, 600 доллардам хари. Агар ҳами рӯза худҷаи билет гирӣ 1500 мехари. дар чанд муҳлат омода шуд ҳуҷҷатот? ҳуҷҷатот масалан ту грин карта буридӣ, фаҳмидӣ ки буридӣ, ҳуҷҷатота сраз рафти олимпур кард, чанд қа вақт кашид? ҳамин ҳисоб як моҳда ҳисоб ҳуҷҷатом ҳамаш табур шуд тамом. Акай файрод кардан посольство? 4 март. 4 март ма файрод кардан, уже 7-умда визам буромад. 4 март. Значит моҳи май ту фаҳмидӣ? Июн, значит июн, июл, август, сентябр, октябр, ноябр, декабр, январ. Қариб ки 9 моҳ дада, ҳа? Сообщение шумо омада буд меён. Грубо ам хига бузам, моҳоша рӯзуш даноқ дар кор не. Як где-то 9 моҳ кашид, да? Пеш аянвар буд. Пеш аянвар дар 14 декабр ба фикрам сообщение омад ки мақсад ту гузашти. Ма январ 18 омадам Тоҷикистон, документома тобурӣ кардам. 4 март уже ма дур омадам. Гузашти ба маъное ки вайта. Са вақте ки сообщение омад, уже мақсад ма ақифаи ҳаму чизум шудам да. Пеш акай олим рафтам, гуфтам ҳаму сообщение ки дар ту омадага, дар мо нишонте ба мо. И баъди ДС 260 пур кардантон. Баъди чизо ҳамаш. Фаҳмо. Моҳи май, 5 моҳи май да ба фирм ҷавобош маълум меша баъди 4 рӯз. ҳамна фаҳмидан баробар олими нода буромадагия давоми як ҳафта 10 рӯз пас буромади ё сразу рафти? Не, ма давоми як моҳ қариб ҳисоб рафтам. Яъни баъд аз фаҳмиданаш ҷамо пас пеши олимшон рафтагия, пур кардагия. Баъд аз пур кардан моҳои октябр гуфт ки уже вай роӣ кардиан ки фалон числа посольство биё, баъд омада карти олими номи собеседованиё саволода ҷавобода ҳама чиёда по документатсияам тайёр карда мондагия. Хоб так бе грин карта масъалаи ҳам бародара савол тин. Так духтар иншолло мебиёрем. Майли ҳама каса сӯзаем. Треба блок кунам. пешум биё медонед барои чи блок. Майли ҳама каса обод бошем. Як бор дига боз як меҳмону ҳар рӯз омаде сехт духтар нами рубрикаи кам мемонем то ки мардуми тоҷик фаҳма чи гапай ва чӣ коро шидисте. Як бор дига салом алейкум.